тирамоҳи соли 1931 дар сохтмон ҳолати вазбин рӯй дод. дар порти панҷи поён бори бисёр ҷамъ шуд, ки аз сабаби набудани роҳ ба сохтмон бурда нашуда буд. роҳи оҳанӣ аз панҷи поён то сарбанд аз сабаби набудани шпалаҳо пеш намерафт. ба мутахассиси ҷавони нав ба сохтмон омада Мирошниченко аз тарафи ҳизб ҳалли ин масъала супорида шуд. ӯ ба чунин хулоса омад, ки аз ҳисоби ҷавонон як бригада ташкил намуда, аз мавзеи бешаи палангон барои ин шпалаҳо чӯб бурида оварда сохтмони роҳро то омадани шпалаҳо давом диҳанд. ин корнамоии ҷавонон буд, ки тавонистанд то 12 март сохтмони роҳ дар масофаи 102 километр ба истифода диҳанд. дар рӯзҳои аввали истифодаи роҳ ҷавони бетаҷрибаи роҳи оҳан катёли тепловозро вайрон кард. таъмири ин бояд ҳафтаҳо давом меёфт. ҳама ба тахлуқа афтиданд. ҳамин вақт устои паровоз Картишевский ҷасурона гуфт, ки ҳоло ҳамаш ҳал мешавад. ӯ либосҳои худро тар карда, сари худро бо латтаи тар баста ба даруни тепловоз даромада, ҳар ним соат мебаромаду худро тар мекард. тақрибан дар давоми 2 соат таъмир тамом шуд. ҳар рӯз ин ҳамуд корнамоиҳо дар сохтмон аз тарафи ҷавонон рух медод. дар сохтмони асосӣ ҷавонони бригадаи бетоншико нормаи ба онҳо супоридаро аз сабаби бениҳоят бисёр буданаш иҷро карда натавонистанд. корманди комсомол Давлат Ҳамроқулов дар дигар участкаҳо гашта аз ҳисоби ҷавонони бақувват як бригадаи нав ташкил карда кори бетоншикои сохтмони асосиро давом доданд. ҳар гуна шиорҳои ташвиқотӣ дар ҳар гӯшаи сохтмон овезон карда шуда буд, ки моҳияти зарурии ин сохтмонро на танҳо барои Республикаи Тоҷикистон, балки барои Давлати Советӣ таҷассум мекард. ҳазорҳо камбағалони безамини водиҳои Қаротеғин, областҳои Фарғонаи Ӯзбекистон, водии Ҳисор, Хуҷанд, Конибодом ва дигар ноҳияҳо тӯда шуда ба ин ҷо барои гирифтани замин барои кишти пахта ва сабзавот меомаданд. сохтмончиҳо барои ҳавасманд гардиданашон маоши калон мегирифтанд ва дар вақти иҷрои нақшаҳо мукофотпулӣ низ ба онҳо дода мешуд, ки ба пешрафти сохтмон таъсири калон мерасонд. дар охири солҳои 1930 ва аввалҳои соли 1931 дастаҳои торуморгаштаи босмачиҳои Иброҳимбек ба сохтмон ҳуҷумҳои мусаллаҳона мекарданд. дар бисёр вақтҳо коргарон маҷбур буданд, ки яроқ ба даст гирифта сохтмонро муҳофизат кунанд ва маҷбур шуданд, ки баҳори соли 1931 аз ҳисоби ҷавонони аз хизмати армияи сух ҷавобшуда отиядҳои муҳофизатӣ ташкил намуда сохтмонро ҳифз намоянд. як сол то ба истифодаи роҳи оҳани панҷи поён ба сохтмон 25 экскаватор ба қисмот ҷудо шуда аз хориҷи кишвар дохил гашт. ягон роҳи расонидани ин экскаваторҳо ба сохтмон набуд. ҷойнишини роҳбари сохтмон Калижнюк ҳамаи масъулиятро ба гардани худ гирифта фармон дод, ки экскаваторро соз карда бо ҳаракати худ ба сохтмон расонида шавад. намояндаи фирмаи хориҷӣ, ки барои расондани экскаваторро ба сохтмон омада эътироз карданд, ки фирмаи онҳо дигар ба СССР экскаватор намефурӯшад. Калижнюк бошад ба онҳо ҷавоб дод, ки мо худ низ дигар аз шумо техника намехарем. дар ҳақиқат дар ин вақт дар СССР заводи калонтарини истеҳсоли экскаваторҳо ва тракторҳо бо номи Сталин ба кор даромада буд, ки қариб ҳамаи техникаҳои вазнин ва сабук дар мамлакат истеҳсол карда мешуд. 13 сентябри соли 1933 соати 14 бандари дарёву канал тарконида шуда ба канал об рафт ва канал бо ҳамаи таҷҳизотҳои ёбёрӣ ба истифода дода шуд. баъди 4 моҳ 27 декабри соли 1933 ташкилкунандаи ин лоиҳаи бузурги вахш Нусратло Маҳсум аз вазифааш озод карда шуда барои таҳсил ба академияи ба нақшагирӣ барои таҳсил фиристода шуд. баъдтар соли 1937 паронида шуд. мутахассисон пешгӯӣ карданд, ки ин заминҳо солҳо обро надидаанд ва баъди ба истифода додан барои обёрӣ ва мушкилиҳо дучор меоянд. канал аз бисёр ҷойҳояш канда мешуд, ки зарараш ба заминҳо ва ҷои зисти мардум расида онҳоро вайрон мекард. ин ҳодиса дар заминҳои кишт низ рух медод. чихеле ки иштирокчиёни ин корзор, қаҳрамони меҳнат, раиси колхози Жданови Хумсангир Абдуразоқ Раҳмонов ёдоварӣ мекунад, ҳодисаҳои зиёд буд, ки замин фурӯ мерафт ва чандин борҳо одамонро ба коми худ мебурд. обмонро дар байни замин медидӣ, ки об монда истодааст, як лаҳза мебинӣ, ки нест. он вақт маҷбур шудем, ки ба обмонҳо чӯби 2-3 метра диҳем, то ки худро онҳо ҳифз намоянд.
ҳатто ҳолатҳое буданд ки трактор ба замин фурӯ мерафт. аз солҳои 1930 то саршавии обёрии водӣ олимон нави пахтаи маҳинаи серҳосил ихтироъ карда кишти онро дар ин заминҳо ба роҳ монданд. дар водӣ филиалҳои институти илмӣ ба монанди институтҳои хокшиносӣ ва соли 1934 филиали институти ниҳолҳои ситрусӣ дар базаи институти ниҳолҳои ситрусии Ташкент дар ноҳияи Колхозобод кушода шуд. олимон корҳои бисёр душворро оиди мутобиқ намудани сортҳои лимони тропикӣ дар шароити субтропикии вахш ба харҷ дода сортҳои мутобиқ ба водиро ихтироъ намуданд. соҳаи лимонпарварӣ дар ин водӣ ба соҳаи пешрафта табдил ёфт. боди ҳавои вахш ки зимистон то 20 градус хунукӣ ва тобистон дар соя то 45 градус гармӣ кори олимонро душвор мекард. якум ниҳолҳои лимон аз ғарби Грузия оварда шуд. баъдтар баъди 2 сол аз питомникои Сахуми ва Батуми миқдори зиёди ниҳолҳои лимон, аперсин ва мандарин оварда шуд. олимон корҳои зиёди пурмашаққатро давом дода дар давоми 14 сол тавонистанд ки сорти нави лимони тоҷикиро бо маззаҳои туршиаш кам, шираи мулоим, ҳамчунин дар таркибаш зиёда аз 25% доштани витамини С-ро ихтироъ намуданд. инчунин фарқияти шинонданаш дар он буд лимони тоҷикӣ дар траншеяҳо шинонда мешуд. якумин бор дар таърихи агротехникӣ дарахтони ситрусӣ дар шароити тропикӣ парвариш мешуд, дар шароити субтропикӣ мутобиқ гардонда шуд. солҳои 1949 лимони тоҷикӣ дар шароити колхоз-совхозҳо барои парвариш тавсия дода шуда парвариши он ба тарви оммавӣ ба роҳ монда шуд. моҳи майи соли 1939 комиссари Совнаркоми СССР системаи обёрии водии вахшро барои истифодаи доимӣ қабул намуд. давра ба давра азодкунии заминҳои водӣ бо муваффақият давом дошт. дар ин давра дар ноҳияҳои Қурғонтепа, Колхозобод, Хумсангир ва Ҷиликӯл сохтмони роҳҳо, мактабҳо, беморхонаҳо ва дигар объектҳои зарурӣ ба пеш мерафт. дар аввали солҳои 60 лимон ба ҳамаи заминҳо ва участкҳои навзиҳавлигӣ роҳ ёфт. даромади асосии мардуми деҳоти водии вахш аз парвариши лимон ба ҳисоб мерафт. ҳатто мардуми ҳамон солҳо шӯхӣ карда мегуфтанд: лимон надорӣ, имо надорӣ. солҳои 90 ки роҳи байни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон кушода буд, ба алматто он солҳо 200-300 камаз лимон барои фурӯш бурда мешуд, ки аз он тараф он мошинҳо бо орд бармегаштанд. дар охири солҳои 80 системаи обёрии вахш ба 3750 иншоот расонида шуд. дарозии он яке аз дарозтарин иншоот дар ҷумҳурӣ ба 2375 километр расонида шуда майдони заминҳои обӣ ба 200 000 гектар расонида шуд. агар охири солҳои 20 ақидаи онҳое ки ба азхудкунии водии вахш бовар надоштанд ғалаба мекард, мумкин буд ки то имрӯз водӣ ҳамчун водии беоб боқӣ мемонд. чунки якумин саринженери сохтмон Нелсон Скорняков дар вақти сар шудани кор дар сохтмон ба Москав телеграмма фиристод, ки дар сохтмон дар ҳама ҷо дар вақти кор замин фурӯ рафта истодааст. давом додани сохтмон имконият надорад. дар Москов метавонистанд ки фикри инженерро ба назар гирифта сохтмонро банданд, вале Москов ба вахш мутахассисони ботаҷриба академик Павловский, профессор Глушкова, Потапова ва Розоваро барои таҳқиқот фиристод, ки дар ҷояшон хулоса доданд, ки дар аввали сохтмон фурӯравӣ ҷой медиҳад, вале дар оянда замин ба обёрӣ мутобиқ мешавад ва сохтмонро бояд давом дод. дар сохтмони аср фавти коргарон хеле зиёд буд. одамон аз ҳавои тафсон, шароити иқлимии вазнин, корҳои вазнин ба ҳалокат мерасиданд. вале онҳо барои ояндаи дурахшони насли оянда вафот карданд, ки меҳнату садоқати онҳо бесамар нарафт. таърихшиносон бояд ҳамаҷониба ба таҳқиқоти мушаххасе оиди сохтмони бузург гузаронанд. аз ҳама аввал бояд дарси мардонагиро аз он қаҳрамонони ин сохтмони бузург бояд омӯхт, ки чӣ хел чизи номумкинро ба дараҷаи аъло иҷро карданд. ин ҳама қаҳрамониҳо дар рӯҳияи бузурги ватандӯстдорӣ сохта шуд. агар шумо оиди ин сохтмони аср ягон гуфтание доред, дар поёни видео баён намоед. дар охир дар канали Агротех TG обуна шуданро, яъне подписатсия шуданро фаромӯш накунед.